Холиёр Нурматов яке аз захмбардоштагони таркиш дар нуқтаи фурӯши маводи сӯхт дар ноҳияи Қубодиён дар бемористон даргузашт. Дар ин бора Озодӣ бо такя ба манбааш дар ҳукумати ноҳияи Қубодиён хабар медиҳад. Гуфта мешавад, ки Нурматов 41 сол дошт. Субҳи имрӯз сардухтури беморхонаи марказии ноҳияи Қубодиён Холмурод Ойматов ба оҷонсии иттилооти Азия Плюс хабар дода буд, ки то соати 8:00 вазъи 3 нафар ҷабрдидае, ки дар шуъбаи эҳёи 2 беморхона бистариянд, бетағйир боқӣ мондааст. ба соати 8:00 22 феврал ҳолати онҳо тағйир наёфтааст. табибон барои наҷоташон тамоми кӯшишу имкониятҳоро ба кор бурда истоданд. Табобати сӯхтагӣ ин дуру дароз аст. дар як муддати кӯтоҳ чизе тағйир намеёбад. онҳо таҳти назорати табибон қарор доранд. умед дорем, ки наҷоташон хоҳем дод, гуфт сардухтур. сӯхтор дар як нуқтаи фурӯши маводи сӯхт дар маркази ноҳияи Қубодиён пеш аз асри рӯзи 21 феврал рух дода буд. бар асари ин ҳодиса 14 нафар захм бардошта буданд, ки дар миёнашон занон низ буданд. ҳоло бо даргузашти як тан аз 3 нафаре, ки гуфта мешуд дар шуъбаи эҳё бистарӣ аст, вазъи 2 нафари дигар ҳам вазнин гуфта мешавад. сомонаи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар шарҳи ин ҳодиса хабар додааст, ки сӯхтор дар сӯхтфурӯшии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Орион нафт соати 15:04 21 феврал сар задааст. ин ниҳод масоҳати сӯхтора 280 метри мураббаъ гуфтааст. ба навиштаи вазорати корҳои дохилӣ, сӯхтор аз таркиши як зарфи гази моеъ сар задааст, ки дар натиҷа 13 нафар ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта, 6 мошин ва 2 чорво талаф ёфтаанд.